санаи 27 сентябр дар рафти гузарондани 86-умини ҷилосияи ҷамъомади умумии Интерпол, ки дар шаҳри Пекини Ҷумҳурии Халқи Хитой идома дорад, вохӯрии Вазири Корҳои Дохилии Тоҷикистон Рамазон Раҳимзода бо намояндагони вакили Туркия бо сарвари ҷонишини Вазири Корҳои Дохилии Туркия Меҳмед Эрс баргузор гардид. Дар рафти вохӯрии тарафайн барои ҳамкориҳои дуҷониба оиди боздод кардани шаҳрвандони Тоҷикистон, ки дар Туркия аз режими Раҳмон паноҳгоҳ ёфтанд, баррасӣ намуданд. Қайд шудааст, ки дар мубориза алайҳи гӯё терроризм ва экстремизм ҳамкориҳои тарафайн дар сатҳи баланд қарор дорад ва дар ин самт чорабиниҳои дуҷониба гузаронида шуда истодааст. Ёдрас мекунем, ки ҳоло дар Туркия шумораи зиёди гурӯзаҳои сиёсӣ аз Тоҷикистон зиндагӣ ба сар мебаранд, ки бо сабаби диндорӣ ва сиёсӣ аз тарафи режим ба таҳдиди сахт дучор гардида маҷбур шуданд ватанашонро тарк намоянд.